Модарҷон, вақте ки ман ба дунё омадам, ту маро дида, тамоми ғаму ғуссаҳои дунё аз сарат дур шуд. Ту маро дида, аз чашмони сиёҳат ашк мисли борон мерехт. Ман ҳамон ашкҳоро медидам, модарҷон, вале забон надоштам бароят бигӯям: гиря макун, модарҷон, охир ман саломат ба дунё омадам. Модарҷони азизам, вақте ки ман дар гаҳвора бо як садои баланд гиря мекардам, ту давон-давон ба сӯи ман меомадӣ ва суруди Алла мехондӣ. Оҳ, ҳамон садоят, модарҷон. Модарҷон, вақте ки ман рӯи ҳавлӣ бозӣ мекардам, ту аз дурӣ маро назорат мекардию мегуфтӣ: Худовандо, чӣ хел фарзанди ман зебо аст. Модарҷони азизам, вақте ки ман оҳиста-оҳиста калон шудам, ту маро аз дастонам гирифта ба мактаб мебурдӣ ва дар дари мактаб бо бӯсаҳои ширинат ба синфхона мегуселондӣ. Модарҷон, вақте ки ман аз мактаб ба хона бармегаштам, ба дарвозахона медаромадам, ту маро дида оғӯшҳоятро мекушодӣ. Модар, ман ба даруни оғӯшҳоят медаромадам. Оҳ, ҳамон бӯи модарҷони азизам. Ту худат нахӯрдию маро хӯрондӣ. Ту худат напӯшидию маро пӯшондӣ. Ту маро аз ҳеҷ кас кам накардӣ, ба воя расондӣ, модар. Ин қадар нозанин ҳастӣ, ин қадар меҳрубон ҳастӣ. Дӯстат медорам, модарҷонам. Як шаба ранҷе ки модар кашид, бо ду ҷаҳонаш натавон баркашид. Модар, чароғи хонадон, модар.